Рӯзе ҳазрати Мусо мега суҳбат мекард, гуфт: «Парвардигоро», гуфт, «вақте ки ман ба ту суҳбат дорам, садота бе ягон шак шунида истодам. Дар байни мо ягон хабарбар, хабарор нест, Ҷабраил нест. Бевоситаи Ҷабраил ростакӣ суҳбат дорем. Ман фикр менам, ки ай ман да бандае надоре, ки ба зоти ту қариб бошад». Э, Парвардигор, ягон бандае доре, ки нисбат ба ман ба ту да қарибтар бошад? Мега, Худованд гуфт, ки э Мусо, гуфт, да охири замон ҳабиб ма Муҳаммада ба дунёра меёрам. Умматҳои ӯ, гуфт, барои онҳо як моҳ рӯзагириро фарз мегардонам, Рамазон. Вақте рӯза мегиранд, гуфт, рӯзи Рамазоншуна ба вегаҳ мерасонанд, вақти ифтор карданшу мешава, як луқмаро дар дастшу мегиранд, интизорӣ мекашанд, ку кай вақти ифтор мешавад. Вақте ки вақти ифтор расид, баъд мегӯянд, ки «Аллоҳума лака сумту ва бика оманту ва алайка таваккалту ва ало ризқика афтарту». Парвардигоро, ана ман барои ту рӯза гирифтам, ба гуфтаи ту бовар дорам, таваккал ма ба ту супоридам, ба ин ризқи додагии ту ман ифтор мекунам, рӯзам мешикам. Гӯ, э Мусо, и лаҳзае ки ман ба ту суҳбат дорам, дар байни ман худат 70 парда ҳай, аммо вақти ифтор карданаш дар байни ман уммати Муҳаммад фақат як, танҳо як парда ҳай, халос. Ака, худат гӯ, хулоса табарор: байни ману ту 70 парда, байни ман уммати Муҳаммад танҳо як парда ҳай.